Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Влоги имрӯзаамонро сар мекунам аз ҳамин нисфи рӯзӣ. Ҳозир хӯроки нисфи рӯзӣ тайёр карда истодам. Обед мекунем, баъд прогулка берун биромаданӣ. Ҳозиро карантин, як ҳафта ҳама дар хона. Ман, шавҳарам, духтарчаам Садик нарафтоз. На Садик адат кадостаги буд ки ҳама на карантин гуфтан як ҳафта. Ихтараш хонанда шиш такун мерем. Баъди 3-4 рӯз карантиноям тамом мешад. Мерам мебарам Садик. Обедам хеле драники аз картошка тайёр кардам. Ҳозир обед мекунем. Ман ка духтарчам, писарчам хоб, шаварам уже обед кардан. Ҳозир акун худамон мешинем, мехӯрем, баъд берун мебироем. Ба шумоам иштиёи таом касе хӯрда истодааст. Духтаро ҳозир уборка мекунам. Чанд рӯза уборкаи ваям кашола шуд. Ҳамҷа мегӯм 2 рӯз боз ҷамъ кардани либосҳои писарчама ҳеҷ не ки дастам расад. Ҳозир пешам ба иштааст, боз кардам. Тезтарак ҳамин чизоя ҷамъ кунам. Ҳамин коробка для хранения вещей аз Fix Price харидагӣ будам. Намедонам 3 сол шуд, 3 сол изофа шуд ба фикрам. Харидагӣ будам, ҳолиам мана истифода мебарам. Аллакай безеб шудагӣ, лекин вақте ки либос тахт мекунӣ мемонӣ, ҳамаш нағзакак меистад. Барои ҳамин рафта бояд 1-2 таи дигар наваша харам барои духтарчамам, барои ҳамин чизои майда маленькие изорчо, носочки ҳам хеле нағз. Ҳама ҳамин контейнерҳои корзинкҳое ки ҳаст, ҳамаш аз Fix Price. Манам хеле мемонам. Ин бозичаи писарчам ҳамина нағз мебинад, бисёртар ҳамин кати боз мекунад. Инҷа подгузники, салфетка, ҳама чизои даркориям хеле мондам контейнерба, чтоб ҳама вақт дастам бошад. Инҷа ҳамин чизои тахт карда мондам, ҳозир ҳамаша ҷобаҷо бояд кунам. Ин барои тирезаҳо фасон мекунем, барои кӯдако. Духтарчаам ҳам хеле нағз мебинад. Вая ҳамин хеле шарики хлопия хӯрдан, лекин вай бе шир мехӯрад. Ҳозир уговорит кардам камтарак ширкати хӯр. Набошад наметиам гуфтам, баъд розӣ шуд ширкати хӯрдан ба. Набошад ҳам ту мегираду хӯрда мегардад. Обед тайёр кардам, нахӯрд. Накун шиштаст ҳамина мехӯрам гуфта. Духтаро ужин тайёр кардам, уже имрӯз барвақтарак тайёр кардам. Ҳозир мекушаму тагаша, баъд берун мебироем. Берун прогулка. Ҳам хеле тифтил шӯрбо. Намедонам ба назар ягон касе роғанак товаду, неки мо ҳам хеле мепазем. Роғанаш камтарак бошад. Кам роған намеандозам, камтаракам хеле равғанин бошад. Маху барои манам, барои шавҳарамам. Духтаро имрӯз хостам барои шумо ҳам хеле мотиватсионный видео снимать кунам. Камтарак уборка, ҳамин чизе ки имрӯз мекунам, рӯз дароз снимать кардосям. Ягон чиз начаконда, нарезонда, чизе ки мекунам ҳар рӯз. ҳамин чизоя гуфтам имрӯз камера кунаму монтаж карда партом, барое ки вақтам нарасидоз. Ҳама хона шиштагӣ будан, чанд рӯз боза натонистам, дастам нарасид видео кунаму монтаж кунам. Барои ҳамин дертарам бошад мепартом ҳамин видеомо. Ҳозир ман бо каналам чанд қа видеоҳое ҳаст ки ман азвучка накардагӣ монтаж карда мондаму бояд азвучка кунаму ҳамноям партоям мекунам. Ба наздикӣ ҳамаша оста мекунаму мепартом каналамба. Ҳозир аз сабабе ки кӯдаки майда дастам ба наметунам пеш ба сар карда ҳамаи чизоямонам. ҳам хеле обед тайёр кардам. Истода сковородко нашудагӣ, барое ки гиря мекунад. Тезтарак бояд пазам, тезтарак хӯрам. ҳамаша успед кардан дар кор то вақти хоб будагишба. духтарчаам камтар, духтарчаи шустен ки намемонад вая хоб равад додарчаша. Барои ҳамин ҳам хеле ҷамъ мешад. Охири рӯз ҳамаи ҷо беспорядок, ҳамаи хушрӯ карда ба сар мекунам. Зиёдтар уборка мекунам. Агар ки ҳамаша пеш ба сар карда монам, хушрӯ карда шушта, инқадар бесарӣ намешад. Хеҷ гап не. ҳам хеле охири рӯз ҳамаша ҳардуша хоб равонда, баъд хеле уборкаи сар мекунам. Лекин ҳозир рости гап охирон вақто нашудост. Ҳардуша мехобонам, мегӯм як уборка мекунам, мегӯм намешад. Все равно майдачаам бедор мешад, бо мерам вая мехобонам, бо мебиём мегӯм камтарак мекунам. ҳама хел кашола шудан мегирад. Барои ҳамин
ҳозир камтар садик мерафтагӣ шавад духтарчам, баъд нағз мешавад, баъд ҳамаашо успед мекунам, барое ки писарчаи ман хоб меравад нағз. Як хоб равондагим ба 2 соат, мумкин ки дар 2.5 соатам хоб равад. ҳамаи корома успед мекунам кардан, ба ҳам мепазам, ҳам хонаоя мерувам, тоза мекунам, полоша тоза мекунам, мешӯям. ҳамаи ҳамин ба писарчам хоб мерад, агар ки ягон кас нарасаду бедор накунад. ҳам хел газоям шушта монам. Ҳар як бор агар шуштагин ба газа тоза карда монам, намешад ҳам хел чиркин. лекин чӣ хеле ки гуфтам, ҳамаша бояд тез кунам, тез бояд авқот пазам. ҳамин кати ними корам бедор мешад, авқота нопухта мерам ва я мегирам, ҳамин кати мемонад. ҳамин шкафчикам ман ҳар рӯз бегоҳӣ пеш аз хоб вақти уборка мекардам. Пештарак писарчам ҳоли набуд, ҳам ҳоли майда будагиш буд, ман мегирифтам бегоҳӣ вақте ки духтарчама хоб меравондам, ҳар душа мемондаму уборка мекардам. ҳамаи хонаоя уборка кардам. Саҳар кати мехезӣ ҳамаи ҷо топ тоза, настроениҳои нағз кати бедор меши аз хоб. ҳозир намешад. ҳамин шкафчикҳои поёнам ҳар шаб вақте ки уборка мекардам, полностью тоза карда мемондам. ҳозир 2 рӯз 3 рӯз ба як бор мекунӣ, ҳам хел чиркин мешад. 2 рӯз 3 рӯз ба як бор. ҳамин хел уже уборкама кардам инҷа, пас дома шуштам, тоза кардам. ҳозир бояд раваму аз стиральный брорам либосои шуштагиёша. хайрат ки ҳамин стиральна аст ки анча коромон осон занҳоё набошад. кор бисёр буд. ҳамаи ин либосоя ба даст шуштан вақти хеле зиёд дар кор, баъд қуввати зиёд дар кор. барои ҳамин нағз ки ҳаст ҳамин стиральная машинка. намедонам лекин мошинаи посудомоечный чӣ хел бошад. мумкин ки ваям агар ки камтарак истифода барӣ, аллакай баъд вай баям омӯхта мешӣ. аз сабабе ки ҳозир ман дар кухни стол нест, инҷа мо нав кӯчидаги духтаро, агар ки тонам румтур мекунам ягон рӯз. стол нест, барои ҳамин подоконник барои ман ҷои кори. ҳамҷа ман реза умо мекунам барои авқот пухтан. ҳамаи чизое ки ҳаст ҳамҷа мемонам. ҳозир ҳамаи магазино маҳкам, баъди карантин худо хоҳад мерем якта стол, баъд стулья мегирем барои кухния. вақти ин хона омадагиомон ягон чӣ набуд. ҳозир бояд ҳамин стулаша гирему тамом. баъд намедонам, соҳиби хона то баҳора гуфтагӣ иститон, баъд баъди баҳор уже буромадан дар кор гуфтагӣ. намедонам акун чӣ хел мешад агар ки ин хона ва стулу чизои камбудиёша гирем, баъди 2-3 моҳ бо инҷа буромадан дар кор бошад, безеб мешад. хонаи холӣ кофтанамон дар кор. ҳама хеле қиин хонаковӣ. намедонам ҳозир як бор соҳиби хона кати гап занам, агар ки гӯяд ки ай ҳисоби ҳамин моҳонаи хона пули агар ки хар гӯяд, нағз мешуд. ба фикрам ки немегӯяд, барое ки ин хонаи фурӯхтани вай соҳиби хона. агар ки розӣ мешуд, нағз мешуд. ба ҳазур мехаридем чизои дар кори омона. вақте ки холӣ кардан дар кор бошад, просто либосомон кати мебуромадем. ҳозир ҳамаи меблиҳои буровардан қиин мешад. кровати харидан дар кор, то вае мехарӣ, то инҷае буд мекунӣ ки уже вақти буромадан мебиёд. барои ҳамин ҳам хеле уборка кардам, ҳама ҷои духтаро тоза шуд. кухняям ин чизое ки София барои садикаш ҳамаша тайёр карда монам, утюг карда. ҳам хеле 3-4 намуд либосакоша бурда мемонам, чтобы вай иваз кунад унҷанда. садикба дута манин платюшка, баъд ин зелененькиш, баъд лосина кати футболкачаш, бо яки дига лосинаи футболкача. ҳам хеле мемонам. намедонам ин куртачека будакаш мумкин ки уже майда шуда бошад, барое ки вай қариби 1 моҳ боз вай куртачаи ман напӯшондагӣ будам вайба. ҳам хеле духтаро, имрӯза влогама ба охир мерасонам. раҳмат ки бо мо будед. влогҳои ояндаи интизор шавед. ман албатта мекунам, тез видео карда меистам, тезтарак ҳамин каналам пеш равад гуфта. бояд ман ҳамаи видеое ки телефонам ба аст монтаж карда монданам дар кор. ҳама хеле раҳмати калон як бор дигар духтарон. то влогҳои оянда.